салом. ахбори муҳимтарини рӯзро аз студияи радиои Озодӣ аз шаҳри Прага ман Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунам. имрӯз дар барнома президенти Тоҷикистон мегӯяд иқтисоди кишвар аз офатҳои табиӣ $600 миллион зарар дидааст ва кишвар саъй дорад тамоми мардумро бо оби поки ошомиданӣ таъмин кунад. $1000 ришват дар ивази замин ва кӯмак ҳангоми таваллуд. дар сух чандин мақомдорро барои ришвахорӣ дастгир карданд. номбурдагон дар 8 ҳолат аз таваллудкунандагон маблағҳои пулӣ таъма намуда дар ҳолати маблағ надоштани занҳои ҳомила шиносномаҳои онҳоро ҳамчун гарав ё то пайдо намудани маблағ маълумотнома оиди таваллуди кӯдакро надоданд. ва фаъол духтари тоҷик мегӯяд муборизаашро барои ҷалби духтарон ба мактаб идома медиҳад. бо мусоидати Малолаи тоҷик аллакай чандин духтарон дар Тоҷикистон пушти мизи мактаб нишастанд. меҳмонӣ рафта будам ба ноҳияи ҳамадонӣ. мо дугона шудем ва аз қиссаҳои худ нақл мекардам, аз дӯстони худ нақл мекардам. бо як ҳавас нигоҳ мекардам, мехост ман ҳам хеле дӯсто дошта бошам. ман ҳам мехоҳам ки рафта дар шаҳр таҳсил кунам. ва ҳоло тафсири хабарҳо. президенти Тоҷикистон Эмомалии Раҳмон дар суханронии худ дар ҳамоиши об ки рӯзи 28 ноябр дар пойтахти Маҷористон шурӯъ шуд, аҳли сайёраро ба мудирияти ҳамоҳангшуда ва сармоягузории бештар дар умури об даъват кард. вай гуфт бо афзоиши аҳолии ҷаҳон ва камшавии захираҳои об хатари сар задани буҳронҳои оби бештар мешавад. ба гуфтаи ӯ танҳо бар асари гармои ғайричашмдошти соли 2015 ба иқтисоди Тоҷикистон ба андозаи беш аз $600 миллион амрикоӣ зарар расидааст. тоҷикистон захираҳои бузурги гидроэнергетикиро дошта бошад ҳам дар давраи фасли зимистон ҳамасола бо камбуди нерӯи барқ дучор мешавад ки дар навбати худ боиси мушкилоти мухталифи иҷтимоиву иқтисодӣ мегардад. бо вуҷуди захираҳои фаровони об, сокинон дар баъзе аз гӯшаҳои Тоҷикистон ба оби ошомидании пок дастрасӣ надоранд ва оби покизаро бо хару ароба мекашонанд. нирӯҳои артиши Сурия иддао карданд ки таи 2 рӯзи гузашта дар минтақаҳои таҳти назорати шӯришиён дар шарқи Ҳалаб ба пешравиҳои умдае даст ёфтанд. хабаргузории давлатии Сурия низ аз тасарруфи комили маҳалҳои Ҳаноно ва Ҷабалу Бадру хабар дод. шиддат гирифтани ҷангҳо боиси фирори ҳазорҳо сокинон аз минтақаҳои таҳти назорати шӯришиён шудааст. با پیشروی نیروهای سوریه و تصرف مناطق تحت نظارت شورشی‌ها در شهر حلب، هزاران نفر از مردم آسایشته به منطقه‌های تحت نظر حکومت فرار کردند. روز 27 نوامبر حدود 2,500 نفر به شهر جبورین وارد شدند. آنها را در پناهگاه‌های موقتی جا دادند، مواد خوراک تقسیم کردند و کمک طبی رساندند. آنهایی که به مناطق تحت نظر حکومت گذشته بودند می‌گفتند که از حکومت رئیس جمهور بشار اسد پشتیبانی می‌کنند. ارتش ما را قبول کرد. ما را به اتوبوس‌ها سوار کرده و به جای امن آوردند. ما از تروریست‌ها نترسیدیم. ما 4 سال در حنانا شاهد بدرفتاری بودیم. ارتش سوریه گفت که روز شنبه ناحیه بزرگ و مهمی حنانا در شمال شرق شهر حلب را اشغال کرد و روز یکشنبه ناحیه جبل بدرو نیز به دست آنها افتاد. به گفته ارتش در جنگ ها 10 نفر از آشوبگران کشته شدند. سازمان ناظر حقوق بشر در سوریه گفت 400 ساکن ناحیه های زیر تصرف شورشیان به ناحیه حنانا آمدند و بعضی را به غرب حلب انتقال دادند که این قسمت شهر در دست حکومت است. پیشروی ارتش سوریه بعد از 2 هفته بمباران شدید روسیه در منطقه های زیر تصرف آشوبگران میسر شد. شهر حلب پیش از آغاز جنگ در سال 2011 هم بزرگترین شهر سوریه بود و حالا به 2 قسمت جدا شده است. قسمت غربی آن را حکومت و قسمت شرقی را شورشی ها در دست دارند. در این شهر در محاصره قرار گرفته 250,000 نفر زندگی می کنند. اشغال شهر حلب برای رئیس جمهور بشار اسد یک پیروزی بزرگ در جنگ داخلی بیشتر از 5 ساله می شود. در این جنگ صدها هزار نفر کشته و 11 میلیون نفر دیگر بیجا شدند.
бармегардем ба тоҷикистон. додситони вилояти суғ дар як нишасте бо ширкати намояндагони ҳифзи ҳуқуқ масъалаи фасоди молиро дар ин вилоят матраҳ карданд. дар ин нишаст гуфта шуд ки дар 10 моҳи соли ҷорӣ 646 ҷинояти коррупсионӣ ва иқтисодӣ сабт шудааст ки беш аз 48 миллион сомонӣ зиёни молиявӣ дар пай доштааст. ҳамзамон дар ин робита аз боздошти 3 мақомдор ба гумони даст доштан дар ришвахорӣ хабар доданд. идораи мубориза бо коррупсияи ин вилоят гуфт муовинони раисони ҳукумати Исфара ва Хуҷанду Истарафшан ба он муттаҳам мешаванд ки дар ивази ҷудо кардани қитъаи замин пора гирифтанд. ба гуфтаи мақомот яке аз онҳо дар ҳамдастӣ бо кормандони идораи замин $75,000 ришва гирифтааст. ба гуфтаи раиси шаҳри Хуҷанд афроди масъуле ки дар қазияи ришваситонӣ шарик буданд аз мақомҳояшон барканор шуданд. намояндаи додситонӣ ҳамчунин дар бораи даст доштани табибон ба ришвахорӣ ҳам сухан гуфт. дар рафти тафтишоти парвандаи ҷиноятӣ нисбати сардухтури таваллудхонаи шаҳри Панҷакем Баҳриев ва муовини ӯ Набиева муайян карда шудааст ки номбурдагон дар 8 ҳолат аз таваллудкунандагон маблағҳои пулӣ таъмаъ намуда дар ҳолати маблағ надоштани занаҳои ҳомила шиносномаҳои онҳоро ҳамчун гараб ё то пайдо намудани маблағ маълумотнома оиди таваллуди кӯдакро надоданд ки дар як ҳолат танҳо бо дахолати тафтишот кӯдаки 1 солу 7 моҳа соҳиби шаҳодатнома гардидааст. дар тоҷикистон чанде пеш дар як назарсанҷӣ теъдоди зиёде аз мардум гуфтанд ки зимни муроҷиат ба мақомоти давлатӣ бисёре аз кормандон аз онҳо ришват талаб карданд. мақомоти интизомии тоҷикистон маҳбуси фирориро баъд аз 4 рӯзи ҷустуҷӯ дар шаҳри Исфара боздошт карданд. Амнуллохон Носирии зиндоние ки баъд аз зуҳри 24 ноябр аз зиндони рақами 3 Хуҷанд гурехта буд, дар ҳудуди ҷамоати Чилгазӣ пайдо шуд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзи 28 ноябр гуфт сабабҳои фирор аз ҷониби мақомоти тафтишотӣ таҳқиқ мешавад. ин сокини 26-солаи шаҳри Исфара бо ҷурми ифротгароӣ ба зиндон маҳкум шуда буд. дар 5 моҳи охир ин ҳодисаи дуввуми фирори маҳбусон аз зиндони рақами 3 шаҳри Хуҷанд аст. барфрезӣ дар моҳи ноябр сокинони Қурғонтепа, маркази маъмурии Хатлонд ва як минтақаи гарми Тоҷикистонро дар ҳолати ногувор гузошт. мардум мегӯянд маъмулан дар ин минтақа мавсими сармо дер шурӯъ мешуд ва бинобар ин онҳо ба хунукҳои ногаҳонӣ омода набуданд. гузориши навбатии мо дар ҳамин бора қисса мекунад. сардиҳои рӯзҳои ахир сокинони Қурғонтепаро ғофилгир кард ки ба мо гуфтанд омодаи он набуданд. ранҷи мардум имрӯз фикр мекунам ки нисбат ба солҳои қаблӣ бештар аст ва баъзан вақтҳое мешавад ки хусусан дар шаҳри Қурғонтепа барқ хомӯш мешавад ва ин ҳам барои мардум бисёр душвориҳо эҷод мекунад. ин ошхонаи хурд дар яке аз гӯшаҳои шаҳри Қурғонтепа воқеъ аст. соҳиби он Сарварбӣ Ҷабборова аст ва зиндагиашро аз ҳисоби ҳамин ошхона пеш мебарад. чанд рӯз аст ки камтар ош меандозад, чунки бовар надорад ҳамаашро мефурӯшад. мо ҳамин оша кардем, худмон фикр кардаем ки ҳамин ай сардӣ ай хунукӣ қадар бурдиста ҳамин клиентомо меомада бошанд, ҳамеомада бошанд. мизҳои ошхона мунтазири мизоҷ ҳастанд. Сарварбиро фақат як чиз таскин мебахшад ки хонааш гарм аст. мо ҳезм дорем, хай тапар дорем, печка далом мекунем, баъхири плитои светино мешавохе. шаҳри Қурғонтепа дар ҷануби Тоҷикистон воқеъ буда дар қиёс бо минтақаҳои дигар гарм аст. аз ин рӯ барф дар ин рӯзҳо сокинони шаҳрро ҳайратзада кардааст, баръакси ононе ки аз шимол омадаанд. аз ҳисоби он ки ман худам истиқоматкунандаи шаҳри Истарафшан мебошам. шаҳри Истарафшан дар шимоли Тоҷикистон ҷойгир аст. дар он ҷо хунукиҳо бениҳоят нисбати инҷо сахттар мешаванд. аз ин ҳисоб ман ин хунукиҳоро дар назар хунукиҳои сахт намеҳисобам ва барои тайёр дидан барои ман мушкилӣ ҳам надорад. дар деҳаҳои атрофи Қурғонтепа лимити барқ ҷорист ва омодагии онҳо ба сардиҳо беҳтар аст. пешгӯии ҳавошиносон барои сокинон хушҳолкунанда нест, чун мегӯянд ҳаво дар Тоҷикистон то охири моҳ сард мемонад.
созмони милали муттаҳид сокини 21 солаи шаҳри Кулоб Муборак Рустамзодаро барои талошҳояш дар мавриди ҷалби духтарони деҳот ба таҳсил Малолаи Тоҷик номидааст. Инҷо он духтари тоҷик муборизаи худро барои рафъи бесаводӣ миёни занону духтарон баъд аз хатми мактаби миёна шурӯъ карда то ҳоло тавонистааст чандин духтари бо дили пур аз ҳавас дар кунҷи хона нишастаро ба таҳсил баргардонад. Муборак аввали моҳи ноябр ба Эфиопия рафта дар як ҷаласаи созмони милал ҳам иштирок намуд ва мегӯяд таҷрибаи аз буҳрони камсаводӣ раҳонидани духтаронро аз худ кардааст. муборак ба падару хоҳараш рӯзгори духтарони африқоро нақл мекунад. ӯ дар кишвари Эфиопия дар як нишасти созмони милали муттаҳид намоянда аз Тоҷикистон буд. муборак барои ҷалби духтарони деҳот ба мактаб соли гузашта аз ҷониби созмони милали муттаҳид унвони Малолаи Тоҷикро гирифт. мо мерафтем мегуфтем мештем куҷои маърака мештем ҷанҷол мекардем мехестем мегуфтем хонда чикор мекард шавҳар метем бародарро бисёртар ки бо муқобил буданд ҳар ҳафта дар кӯлоб чикор мекарданд махсусан дар ховалин шуробот ҳамин деҳоти районҳои дурдаст муқобилият нишон доданд махсусан бародаро ҳамин дар хуни мо ки буд мегуфтем не ки мо бурза бурда натонистем не ки мо хурсандем ки мубораки ма ҳамин кора карда тонист хоб пайрави падару модар шуд ай мо гузашт рафт раҳмат. муборак дар оилаи омӯзгор ба воя расид. ба ҷуз ӯ се хоҳараш ҳам таҳсил диданд ва дар бахшҳои гуногун фаъолият мекунанд. ба қавли муборак дар муваффақияти ӯ хишти аввалро волидонаш гузоштаанд. модарам махсус ки худашон аз деҳот буданд аввалин шуда падари худро розӣ кунонданд ки омада дар шаҳр таҳсили худро дар мактаби олӣ давом диҳанд ва модарам дар бораи ҳамдеҳаҳои худ бисёр нақл мекарданд ривоят мекарданд ки чӣ хел дугонаҳо доштанд ки бисёр босавод буданд. онҳо дар дил орзу доштанд нақшаҳо доштанд мехостанд ки омада дар мактаби олӣ мисли модари ман таҳсили худро давом диҳанд вале ба онҳо иҷоза намедоданд. модарам дар ин бора бисёр нақл мекарданд. вақте ки ман хурд будам инро ҳамчун як хаёл як тасаввурот ҳис мекардам. вақте ки мактаби миёнаро ман хатм кардам хостам ки аз наздик рафта аз ҳамин мушкилӣ дидан намоям бо ҳамон духтароне ки онҳо бисёр мехоҳанд таҳсили худро давом диҳанд бо онҳо аз наздик шинос шавам ва баъд аз хатми мактаби миёна аввалин миссие ки ман дар назди худ гузоштам ин ҷалби духтарон ба таҳсил буд. ин ҷому ифтихорнома ва шаҳодатномаҳоро муборак барои ширкати фаъолонааш дар чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ соҳиб шудааст. ӯ маҳфили худро дорад, миёни бонувон семинару тренингҳо мегузаронад. гузориши комил дар бораи Муборак Рустамзодаро дар вебсайти озодӣ.орг тамошо кунед. ва хадамоти марзбонии Қирғизистон иддао дорад ки субҳи 28 ноябр гурӯҳи аз сарҳадбонони тоҷик вориди як минтақаи баҳсӣ дар ҷануби вилояти Ботканд шуда ба ҳаво се тир холӣ карданд. ҷониби Тоҷикистон мегӯяд аз ин ҳодиса хабар дорад ва ба зудӣ ҷузъиёташро эълон мекунад. Гулмира Борубоева, сухангӯи хадамоти давлатии марзбонии Қирғизистон, дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, сарҳадбонҳои қирғиз низ дар ҷавоб ба ҳаво тир холӣ карданд ва дар ин ҳодиса касе осеб надидааст. баъди ин ҳодиса мақомоти Тоҷикистону Қирғизистон суҳбат карда ба хулосае расиданд ки бояд ба провокатсия дода нашаванд. аз 976 километр марзи муштараки байни Тоҷикистону Қирғизистон то имрӯз ҳамагӣ 504 километр пурра таъин ва аломатгузорӣ шудааст. мушкили аслӣ дар мушаххас кардани хатти марз такяи ду кишвар ба харитаҳои мухталифи марзбандӣ дар замони иттиҳоди шӯравӣ ба шумор меравад. мушаххас набудани хатти марз ва аломатгузорӣ нашудани он боиси моҷароҳои сокинони манотиқи марзии Тоҷикистону Қирғизистон шуда ва мардуми рӯстаҳои марзӣ дар қаламравҳои баҳсбарангез барои обу чарогоҳу замин ҷанҷолу занозанӣ карданд. аз ҷумла соли 2014 дар минтақаҳои баҳсии ин марз алахусус дар марзи нояҳои Исфараву Ботканд байни сокинон ва марзбонҳои дутараф 30 муноқишаву танишҳои марзӣ рух доданд ки бар асари онҳо 2 марзбони тоҷик ва 5 марзбону 1 милисаи қирғиз кушта шуданд.
و با نشر این خبر برنامه امروز را پایان میبریم. خبرهای بیشتر رو در وبسایت azadi.org و صفحه های ویژه ما در شبکه‌های اجتماعی بخونید. ما همچنین نوارهای دیدنی را در یوتیوب میگذاریم. با ما همیشه در جریان خبرهای تازه خواهید بود.